салом дӯстон, дастаи истиқлоли Тоҷикистон рӯи худро дар Лигаи Чемпионҳои Осиё оғоз кард. Хотиррасон мекунем ки соли гузашта душанбегиҳо дар даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо сенсатсияи асосӣ буданд. Истиқлол тавонист бар худи Ал-Ҳилол, ки дастаи беҳтарини Осиё ба ҳисоб меравад, бо ҳисоби 4-1 дастболо шавад. Барои кулли мухлисони футболи меҳан ин хурсандиву нишоти беандоза буд. Мо таоми ҷаҳони арабро ба ларза овардему собит кардем, ки Тоҷикистон кишвари футболист. Танҳо дар даври плей-офф Персеполис бо ҳисоби минималӣ бар мо дастболо шуд. Хулас, соли гузашта мо аз сар баландтар ҷаҳидему то даври плей-офф баромадем. Баъд аз мавсими гузашта 70% футболбозони дастаи Истиқлол аз саф рафтанд. Даста тағйир ёфтааст. Бозингарони нав омаданд, вале то кадом андоза онҳо ҷойгузини футболбозони собиқи Истиқлол мешаванд. Танҳо вақт нишон медиҳад. Бозии якуми дастаи Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳои мавсими ҷорӣ бо клуби Ал-Раяни кишвари Қатар буд. Имрӯз мо дар бораи бозии аввали Истиқлол гап мезанем. Дӯстон, дар ин рӯзҳои истироҳатӣ моро тоб рақобатҳо дар чемпионатҳо интизор аст. Эвертоне, ки мубориза барои мондан дар АПЛ дорад, дар майдони худ Манчестер Юнайтедро пешвоз мегирад. Дар майдони Этихад стадиум бозии марказии давр байни дастаҳои Манчестер Сити ва Ливерпул хоҳад гузашт. Мумкин ин бозӣ қаҳрамони ояндаи Англияро маълум кунад. Дар Италия Наполи бо Фиорентина вомехӯрад. Неаполитянҳо то ҳол барои қаҳрамонӣ дар серия А мубориза бурда истоданд ва ҳамаи корро мекунанд, ки дар ин рақобат ғолиб бароянд. Тамошои бозиро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. моро ба Хамес Родригес, Стивен Нзонзи метарсонданд. ин бозингарон ба мухлисони футбол шинос маҳз дар дастаи мазкур бозӣ мекунанд. хушбахтона Хамес дар ин бозӣ иштирок карда натавонист. истироҳи дигар аз ҷумла Нзонзи, Ибраҳимӣ ва Боли дар майдон буданд. мушкилиҳои дохилии дастаи рақиб умеди моро барои касб кардани имтиёз бештар кард. зарбаи қавӣ ва нишонраси Шаҳром Сулаймонов бовариро ба ғалаба бештар намуд, вале ҳамаи инро дифоъгарони Истиқлол барбод заданд. баъд аз голи Шаҳром хати Истиқлол мисли кӯдакони парешонҳол бозӣ кард ва гол хӯрд. Истиқлол дар тактика ягон сюрприз надошт. схемаи 5-3-2 пешгӯишаванда буд. бозингарони канорӣ Муҳаммадҷон Ҳасанов ва Шервони Мабадшоев интизориҳои мухлисони дастаро қаноатманд накарданд. се дифоъгари марказӣ заифтарин бозӣ карданд. ягон кас Баҳтам Назаров барои хизматҳояш ба футболи тоҷик ва тими миллӣ изҳори миннатдорӣ баён кунед ва аз футбол дураш кунед. бигзор ба корҳои мураббигӣ ва ё машғулиятҳои дигари футболии берун аз майдонӣ машғул шавад. голи дуввумро дар дақиқаҳои охири қисми якум хӯрдем. зарбае ки чунон оҳиста мерафт, ки шояд туп дар роҳи ба дарвозаамон ворид шудан камтар дам ҳам гирифт. нимаи дуввумро шогирдани Левченко хуб оғоз карданд. бо кӯшиши Муҳаммад Исоев ҳисобро баробар кардем, вале баъд аз чанд лаҳза дарҳол гол хӯрда ҳисоб 2-3 ба нафи рақиб шуд. бозӣ бо ҳамин натиҷа ба анҷом расид. се дифоъгари марказӣ, ду бозингари канорӣ, Манчер Ҷалилов бояд аз ин бозӣ хулоса бароранд. Нуриддин Давронов, Шаҳром Сулаймонов бо хум аз бозиашон метавонанд розӣ бошанд, аммо баъд аз бохт ин маъное надорад. ин танҳо бозии якум буд. 5 рақобати дигар моро интизоранд. бозиҳои дуввум бар зидди Шарҷа муҳимтарин рақобат хоҳад буд. агар дар он мағлуб шавем, пас бору бистаҳоро ҷамъ карда ба душанбе бармегардем. талабгори Эден Азар пайдо шуд. ба ин кам одамон боварӣ доштанд, аммо дастае пайдо шуд, ки мехоҳад футболбози белгитаборро ба ҳайат ҷалб намояд. ин дастаи Арсенали шаҳри Лондон мебошад. маълум аст, ки дастаи шаҳри Лондон ӯро аз Реал хариданӣ нест. кафолати бозии хуби Азарро ҳеҷ кас дода наметавонад. баъд аз чанд соли саёҳат дар майдонҳои Испания, ӯ шояд маҳоратҳои худро аз даст дода бошад. таҷрибаи ками бозиҳо ҳатман таъсири худро хоҳад расонд. Арсенал нақшаҳои Реалро медонад. мадридиён ният доранд, ки Азарро ба аренда фиристанд, то ӯ дар чашми дастаҳои дигар намоён шавад. баъд аз 1 ё ним соли иҷора таваҷҷӯҳ ба ӯ бештар мешавад. айни ҳол бошад, Азар ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтааст ва барои берун бароварданаш аз ин чоҳ Реал ба чунин хулоса омадааст. Арсеналро ин чиз қаноатманд мекунад. лондониҳо барои бештар кардани иқтидор ва зарфияти худ Эденро ба саф ҷалб карданиянд. ҳамчунин таҷрибаи бозии ӯ дар Премер Лигаи Англия Арсеналро бовар барон кунонда аст, ки Азар метавонад дар майдонҳои Англия бозии зебо нишон диҳад.
و اما لندنی‌ها معاش قریب 15 میلیون ازارو پرداخت کردنی نیستند. آنها با مادریدیان مزد معاش فوتبالباز بلژیکی تابو را دو تقسیم کرده ازار یک قسمش را از مادرید و یک قسمش را در لندن میگیرد. با آرسنال باید افتخارنامه داده شود. آنها دستای اسپانی را خیلی دوست می‌دارند. ابامیانگ را با ارزش 20 تیم با بارسلونا می‌فرستند و ازار نودرکار را از ریال میگیرند. خود ایدن طبق خبرها از مادرید رفتنی نیست. او احساس می‌کند که تا حال میتواند در این دسته مهارتش را نشان دهد. اینجا گپ سر دیگر چیز باشد. бургерҳои Испания аз Англия дида болаззаттаранд. Чӣ мегӯед дӯстон? Маркус Алонсо дар Челси барои мавқеи худ бояд мубориза барад. Дар сафи лондониҳо дар канори чап ҳамчунин Бен Чилвел аст. Гуфта мешавад ки Тухел бештар ба Бенҷамин таваҷҷӯҳ дорад ва дар оянда ният дорад ки маъз ҳамин футболбозро дар хатти канорӣ истифода барад. Қаблан ду футболбоз дар ин мавқеъ буданд. Яке Маркус Алонсо ва дигаре Эмерсон. Яке маҳоратҳои хуби ҳуҷумкорона ва дигаре малакаи хуби дифоъ кардан доштанд. Чилвел ба хотири он харидорӣ карда шуд ки дар симои ин футболбоз лондониҳо ҳам дифоъкории Эмерсон ва ҳам ҳамлаҳои Алонсоро медиданд. Чилвел аз рӯзҳои якуми дар Лондон буданаш собит кард ки метавонад он нафаре бошад ки аз ӯ интизоранд. Леко осебҳои ҳамешагӣ ба Бенҷамин иҷоза намедиҳанд ки дар сатҳи баланд бозии худро нишон диҳад. новобаста ба ин лондониҳо омода ҳастанд ки боварии худро ба ӯ бештар кунанду Маркус Алонсоро аз даста ҷавоб диҳанд. дифоъгари испанӣ метавонад корномаи худро дар дастаи Ювентус идома диҳад. соли 2023 қарордоди Маркус бо лондониҳо хатм мешавад. барои бепул аз даст наноданаш Челси омода аст Алонсоро ба Турин фурӯшад. арзиши ӯ 15 миллион гуфта мешавад. дар Ювентус канори чапи дифоъ ба пурқувватшавӣ ниёз дорад. он ҷо солҳои тӯлонист ки Александро ҳунарнамоӣ дорад. ба ҳамин тамом дӯстон, бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнаждаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай, то боздид.